салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз ман мехоҳам ҳамин чизои заказ кардагӣ ма шуморо обзор кунам. Чизо барои фурӯш заказ кардагӣ ма каму ним заказ кардам. Гуфтам як бор бубинам кани чӣ хел заказ мешава, мақсад харидор шава, баъд иншоаллоҳ ки бисёртар заказ мекунам. дӯстони азиз, ина картора ма вефил карда кашол кардам. ҷои нишон медодагӣ надоштам ма ки ягон манекен да пӯшонам. инам хел болои диванда мондам шуна, ҳам хел дарозан, то пола дарозан. то заминаи гӯмдак платяниё. ин свети хакия, свети савзай. вақти пеш мебиём бинед чӣ хел рангш дигаргун меша. ин свети хакияй, и дигариш свети тёмно-синяй, свети кабутай. иша ҳам хел дарозай. размерои ҳардуш 48-ай. инам хел полотнояй материалаш беҳад качествои хушту дора. остиноша хеле тур доран, пешакшам инаи пеши гиребонош тур дора, ба ин хатир мачӯа хушту дора. баъд бандак дора, метавонин хеле миёнаша камтар вай кунин. гӯем бандин тангаки хушту мешава. агар ки одамои камтар бузбаланд бошанд, миёнаша ҳам хеле кушода мемонин. нағзай гӯем. аз ма бо дигаруша нишон метиҳам духтаро. айё ҳамин дра светка ҳамин размери 48 заказ кардагиём. аз сетай дига ҳастай. рости гап бисёртар заказ кардагӣ будам. ядата дугона дорам ҳаминҷада ма ва ё уже телефон кардан нишоншон додам видеовизов кардӣ хелаша гирифтан ҳамин қаш мондагӣ ози 5 донаш мондагӣ гӯем. ин дата оз сетай дига бо нишонтон метиём. кадомида дар кора ҳамин туменда ҳастен нависен, номером омада болои экран мемонам. метонен биёен айхона гирен, адресоя метиём, ё ки метонен такси заказ кунен. шавҳарам такси кор мекунад, мебаран хонатонда мерасонан. иш свети савзай, иш свети гӯем ваяй тёмно-синий мегӯям, кабути серанга ям хеле ина ҳаракат карда барои шумо хушутар гуфтам кунам нишон диём, не ки хай ҳамеқатон нистам духтаро. хоҳиш мекунам дастгирӣ кунен мара. ман намедонам ози кор чӣ хелай, барои ҳамон чиз бисёр заказ накардам. не ки шукри худо ки ҳами омадано ҳоли да канал напарофта хелаша гирифтан. сиволиш 5 донаш мондагиай. кадоме хоҳишмандай заказ кунен. мумкин ки ҳоли ада духтаракҳое ки бо гӯем подписчиком ана метуминан, мумкин ози баъди видео сразу телефон кунанд. кадоме ки хоҳишмандаед дар дигар шаҳрҳо мехоҳа ҳам хеле картора харидан, нависен. ма ай Москва прям шумода заказ мекунам ва адресотонда рӯй мекунам. ози ма дигароша вай кунам, кашол кунам, гирифта онҷада хушу кадамонам нишонтон метиҳам. дар рӯзай духтаро ба инаи ҳастай. свети сирхи ҷигарияй. даи камераи ма намедонам светиш дига хеле нишон додастай. не ки сирхи ҷигарии хеле тёмнитарай. ҷида сирх нишон додастай ё ки сирхи хунӣ нишон додастай. кӯдако ховай барои он пас гап задистан духтаро. рӯзона нашид вай када видео када барои беҳад овоз мекунанд, девонагӣ мекунанд. светиш нам хеле ин намияй ба фикрмо. не ҳоли ҳам светиш сирхи ҷигарияй. размери 46ай. не ки большамеркаай. мумкин 48 дода шава. 48 дода. валлави домонаш не хелеяй. остиноша бинед чӣ ба зебай. кадоме хеле остина нағз мебинед. инҷош резинка дора, инҷош парпаракай гӯем. пеш замок дора, капюшон дора. брокш катияйна брокшам хеле кушодаки хушрӯай. нархи 1600 рублай духтаро.
нархи ёш 1000 рублиай полотноё. Ин қати почаш 1600 рублай. Баъд второй не намазникай, намедонам намазникай ё камхе платье дарозай. Платье дарозай гӯем то заминай. Остинош не хеле вай дора. Шнам дора турча дора. Ҷинҷакай. Капюшоншам хеле турча дора. Капюшонаш калони хушрӯай. Метавонед ки химара пӯшида ай булош капюшона партоен. Бием аввал базеби хушрӯай бием. На калонай. Чанд қадар калонай капюшонош. Свети инам сирхи ҷигарияй. Дадам зебояд духтаро. Размери МК-айна. Этикеткаш навистагияй. Ой, камераи ма ғам дод истай. Этикеткаш навистагияй. Размери МК-ай. Ҳоз як последниш мондагияй. Панҷумош бием. Ҳамина нишонтон метиём. Баъд тамом ҳамиқа боро мондай. Дигароша харидан. Ҳарчанд диги ҳоли дар ютуб намондагӣ будам. Ҳамихе духтаракои шиносома телефон кардам бор омадай гуфта. Ҳамихе сраза гӯем видеовизовка дида заказ кардам. Ҳамиқаш монд. Ҳози ма инаша нишон метиём духтаро. Баъд духтаро инаяй шифонови киртаҳай. Дарозиширам то заминай. Платьяй. Поинашихи парпаракай. Барои тоистанам хе хушрӯай. Ин барои хе духтаракои ёшак нағзай. Маям ҳавас дорам ина чихол дора да тагаш барои бием танак будагиш чихол дора. Маам ҳавас дорам пӯшум ине ки рости гап вақти кӯдак доштам хеле киртоора пӯшида наметавонам. Беҳад ман хеле киртои лёх гира, киртои фасонака нағз мебинам. Шавҳармон нағз мебинам. Пӯш меган не ки ман кӯдакои майдакати уда када наметавонам хе киртоора. Барои ҳамин кадоме хоҳишмандаи кадоме ки нағз мебина ранги ма ну желание дора барои пӯшидан марҳамат заказ кунен. Ирам размери МК-ҳай. Размери МК-ҳай пеш қафош намехел вай дора тур дора. Ай боло кашол хе меистам хе базебай. Да танаи одам бо хушрӯи бадай. Ай пишташ хеле ятатак мача дора. Пеш қафошам хе ба болои остиношам хеле парпарак дора. Остин дарози хушрӯай. Барои сатр пӯшакоям беҳад нағзай. Ягом хеле сатраки фасонака мепӯшан, икртака мепӯшан. Хеле лёгки яки базебакай. Бием марҳамат заказ кунед духтаро. Кадомеда маъқулай. Кадоме хоҳиши заказ кардан дорад дар номеро нависен. Иншоаллоҳ ки вақти уфта ҷавоб метиём. Ба фикрам ки духтаракои туменбудагӣ гиран выгоднитаршон мешава. Агар омада ай хона гиран гӯем пули доставка наметиҳан. И кирта духтаро 2100 рублай. Инаме киртае ки ҳоз нишон додистам. Вечерноя кирта фасонай. Я ҳами кирта буда ҳами қиматай 2100 рублай. Ана инае киртае ки нишон додум. Намазни гуфтам ку ин шовка духтаро материалаш чӣ хел базебака ина. Ира нархша ба фикрам нагуфтам. И ҳам 1000 рублай. И 1000 рублай. И дутарам 1000 рублиян. Ба инаи костюм қати бурукаш 1600 рублай духтаро. Дар болои иё ма ягон пул намондам духтаро. Мақсад нархҳои худшонанд. Ягон чи ма дар болош намондам. Ягон мақсади хеле фикрро накунед ки ма бо мақсад итак нархи арзоне ба фикр мефаҳмен. Мумкин нархҳоро дар дигар ҷоҳо дидагӣ бошен. Кадомида дар кораи марҳамат нависен. Ма просто гуфтам як бор санҷам, як бор бинум кани савдо мешава намешава.
ҳами хейради интерес заказ кардам ҳаминоя кадомеда ки дар кор бошан нависен я бор мақсад мебинам агар ки заказ шава агар ки клиент пайдо кунам насиб иншоалло ояндада бо куртои қиматтара вай мекунам заказ мекунам ман якта куртаи қимат дутта заказ кардагиам дигарошам 1000 рубли заказ кардам ки агар ки мақсад савдо нашава гӯем вай мешамда месӯзум гуфта заказ накардам. инам хел дӯстони азиз дар инҷа имрӯза видео ба анҷом мерасонам бо гӯем чӣ куртое ки шумо дар маъқула ё шумо мехоҳен заказ кунен мақсад мехоҳен через ма заказ кунен метавонен суратоша партоен духтаре ки дар дигар шаҳран ман метавонам заказтон кунам ба хонаотон ба ҳамон адресотон гӯем адресои почтаотона роӣ кунам почта Россия кати доставка ҳастай ба ҳама гӯем шаҳрҳои Россия ай ба ҳама дунё да гӯем ҳама мир да ҳастаи не ки ай Россия берун қиматтаре доставка. барои ҳамин видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонем дӯстони азиз. ин бор рементак дорам ман нишон надодам. не хеле тасма дора ремень меган тасма меган чӣ меган ра дар миён халкада хушрӯ кардам размери миён када мебанди беҳад ба зеби хушрӯ мешава. марҳамат заказ кунед дӯстони азиз мара дастгирӣ кунед то видеои оянда. раҳмат ки видео то охирша тамошо кардем. ба фикрам дуру дароз шид 5 та картара ба фикрам ки 15 минут нишон додам. хостам ҳамаша хушрӯ нишонтон тиём ки бинен хушрӯ ҳамаша бием баъд заказ кунен. хайр дӯстони азиз дар амони аллоҳ бошен то видеоҳои оянда. ҳам хеле видеоҳо шумо дар маъқулай маъқул нестад нависен духтаро ё ки шумо дар фақат ами влог маъқулай ё ки ҳам хеле видео ам бошад ама байни влогҳои ма фикротона нависен дар таи комментария духтаро. то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошен. хайр дӯстони азиз.